салом алейкум дӯстони азиз, сазе назани саломатиё хубай хуш хабар духтарако. Акай Аҳмад як магазини навкушодаги барои шумо марамат. Чорум дарвоза тарафи Тилобозор дуюм қатор байни 3 ва 4 мешавен. дуюм қатор марамат боз ҳам распродажо, боз ҳам куртои фасон пешниҳод шидаги. Нигоҳ кунед чӣ хушрӯчанд ҳамаи ҳамин Мариямгулако куртапоча 100 сомон. Кадомеша мегирен бинен чӣ фасон иҷа бо украшения кардагиана. Мана 4 намуд фасон. 4 намуд фасон будай духтаро ҳамаш 100 сомонӣ барои шумо размеро ҳастай. барои савдо мегирен, барои хитон мегирен. Ина марҳамат ҳамагӣ 100 сомон. Мариямгулакои хушрӯ дар ҷои Акай Аҳмад дар магазини навшон биёен духтаро. Бозори Корвон тарафи Тилобозор байни 3 ва 4 дарвоза дуюм қатор. Ба нигоҳ кунед ёра диден чӣ фасонай. Мана ҳамаш хушрӯвай. Ана ёша бубинен. Ёшам 100 сомон. Ва чӣ хел нағз тамошо бино. Мана ена ин моделоям барои шумо 100 сомон. Мана нархҳои беҳтарин дар ҷои Акай Аҳмад, нархҳои дастрас. Каседа дар корай омада аз наздик бинен. Иношам 100 сомон. Италианка гирифтанӣ бошен тамошо бино. Ина италианкои хушрӯ акция рафтестай 100 сомон. Мана киртора фасониша диден ҳамагӣ 100 сомон. гулои анора бисёр мепурсанд ҳозӣ. Мана чанд рангш аст марамат биёен. Ина киртапочаҳои 3D ам диден ҳастай. киртапочаи сангдори хушрӯ 100 сомон духтаро. нархҳои беҳтарин. ҳатман биёен. омада наметонен нависен доставкатон мекунам. Духтарако нигоҳ кунед намқо киртапочаҳои фасон омадай. нигоҳ кунед қаддошон дарозай, размерошон стандарт. стилшона бинед чӣ фасонай. материалш боша кондитсионер, паприни кондитсионер астай ку оригинал. Анам хелиай. диден 150 сомон ҳамагӣ. танадамқа хушрӯ местай на марамат каседа дар корай магазини навкушодаги Акай Аҳмад биёен. бозори Корвон тарафи Тилобозор байни 3 ва 4 дарвоза дуюм қатор даян. ина борои навшон ҳамаш дар аним нуқтаи савдо ҳаст. ба ҳазур омада мепӯшен, мебинен, харидорӣ мекунен. лекин агар омада натонен нависен доставкатон мекунанд. нигоҳ кунен ана миноям италианкои оригиналай. и глоира бинен охи чӣ хушрӯ. 48 то 58 размер астай. нархошон медонен чанд сум? 150 сомон. кадомеша мегирен оптовиш бо арзон меша. ҳамаш оптовиш арзон. Ина оптови ҳами киртобу арзон меша духтаро. марамат каседа дар корай беҳтарин нарх кати аз ҷои Акай Аҳмад омада харидорӣ кунен. 150 сомон. италианкои Мариямгулак духтаро духтира бинен охи турецкий стил аҷоиб хушрӯ. ина марҳамат магазини навкушодаги Акай Аҳмад омада аз наздик тамошо карда харидорӣ кунен. мана диден чӣ фасон духтагай. нархошон 150 сомон. бовар кунен материалш роҳатай. духта бинен охи чӣ хушрӯай. размеро ҳамаш ҳастай. бо касе барои савдо мегира ку оптовиш бо арзон мешава. ана баъд болора бинен духтаро сангчадорора бинен чӣ хушрӯай. ина мино ҳамаш 150 сомония. ина марамат каседа дар корай биёен. бозори Корвон тарафи Тилобозор байни 3 ва 4 дарвоза мешава. дуюм қатор ҷои Акай Аҳмад. бора бинен чӣ бисёрай. боро ҳози нимуш раҳ даян духтаро нав омадастиян. мана ина мудошам бинен италианкои фасон. иношам ҳамин нархая 150 сомон. мана бо арзон мешидай духтаро. успед кунен биёен ки тамом нашава. дона мегирен, оптови мегирен. ҳатман омада аз наздик тамошо кунен.